солҳои 80 абдусаттор ба хулосае меояд ки мулогароӣ кори хеле фоиданок будааст. тарзи ҳаёти муфтхӯрӣ чунон ба бобоев одат мешавад ки худро як рӯз муруди ин эшон ва рӯзи дигар шогирди дигарӣ эълон мекард. чун аз илму дониш фарсахҳо дур мешавад, диплом намегирад, вале ришро ҳамчун суннати муфтхӯрӣ ҳама вақт бо худ доштааст. ӯ дар қабати комиссияи оштии миллӣ нақши долягир ва вазифатақсимкунандаро дошт. ин гуна ашхос ҳеҷ гоҳ мавриди эътимод нестанд, чунки ҳам дар наъл мезананд ва ҳам дар пошна. фардои қиёмати ин гуна ашхос номаълум ва маҷҳул аст.